барои чӣ мусалмонон калимаи арабии Аллоҳро истифода мебаранд ба ҷои калимаи Худо? зеро ин ки калимаи Худо вобаста аз тарҷумаи маъноияш метавонад ки ғалат маънӣ дод карда шавад. Масалан, агар ба калимаи Худо шакли ҷамъи ҳо илова карда шавад, маънояш мешавад худоҳо. вале дар номи Аллоҳ ҳеҷ шакли ҷамъе мавҷуд буда наметавонад. قل هو الله أحد. бигӯ ӯ Аллоҳ ягона аст. агар ба калимаи Худо ҷинс илова шавад, маънояш мешавад зан Худо ва ё мард Худо. вале номи Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ба ҷинси марду ҷинси зан ҳеҷ рабту алоқае дошта наметавонад. агар ба калимаи Худо калимаи падар илова кунем, маънояш мешавад падар Худо, ҳомии писарони худ. вале дар ислом чунин мафҳуме ба монанди падар Худо вуҷуд надорад. агар ба калимаи Худо калимаи модар илова кунем, маънояш мешавад модар Худо. вале дар ислом чунин мафҳуме ба монанди модар Худо вуҷуд надорад. Аллоҳ ин калимаи беҳамто аст. агар мо пеш аз калимаи Худо шумораи 10 илова кунем, маънояш мешавад 10 худоён. ҳолонки дар ислом ҳеҷ адад ва ё шумораро бо калимаи Аллоҳ шарик кардан номумкин аст. барои ҳамин мо ҳамчун мусалмон истифода бурдани калимаи Аллоҳро ба ҷои калимаи Худо тарҷеҳ медонем. ман ҳамчун як донишҷӯе ки илми муқоисавии диншиносиро меомӯзад, тасдиқ мекунам ки калимаи Аллоҳ дар китобҳои муқаддаси тамоми динҳои ҷаҳонӣ навишта шудааст, аз он ҷумла дар Тавроту Инҷил. агар шумо китоби Инҷили Марқусро бихонед дар боби 15 ояти 34 ва ҳамчунон дар китоби Инҷили Матто боби 27 ояти 46, вақте ки Исои Масеҳ алайҳи салом дар салиб ба дор овехта шуд, ӯ фарёд зад. ألا ألا لما سبقتني. маънояш чунин аст: эй Худои ман, чаро маро тарк кардӣ? In every Bible, кадом инҷилеро бо кадом тарҷумае ва бо кадом забоне ки нахонед, инҷили англисӣ, инҷили ҳиндуӣ, инҷили юнонӣ, инҷили фаронсавӣ, инҷили олмонӣ, кадом инҷилеро ки нахонед, ин нидо эли эли лама савахфанӣ бо нусхаи аслии худ маҳфуз мебошад. чаро? Аллоҳ медонад. чаро шакли аввалаи он бо нусхаи аслии худ маҳфуз аст ва баъди он тарҷумаи он навишта шудааст: эй Худои ман, чаро маро тарк кардӣ? дар ҳоле ки нусхаи аслӣ ألا لما سبقتني. маҳфуз шуда буд ва сабаби онро танҳо Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала медонад. дар тамоми инҷилҳо ҳар тафсире ки набошад, ҳар нашрия, чоп, нусха ё ҷилде ки шумо нахонед ва бо кадом забоне ки нахонед, бо кадом тарҷумае ки нахонед, навиштаҷоти эли эли лама савахфанӣ бо нусхаи аслӣ ва аввалаи худ маҳфуз мебошад. ва агар мо ба тарҷумаи он нигарем: эй Худои ман, чаро маро тарк кардӣ? шумо худ нигаред ва қоил мешавед ки эли эли лама савахфанӣ умуман садо намедиҳад ҳамчун эй Худои ман, чаро маро тарк кардӣ? ва ё садо намедиҳад ҳамчун Худовандо, чаро маро тарк кардӣ? албатта ки чунин нест. вале агар шумо ин сатрро бо арабӣ тарҷума кунед, пас ин ҷумла ألا لما سبقتني. садо медиҳад ҳамчун. ألا لما تركتني. медонед, ибрӣ ва арабӣ забонҳои соми мебошанд. эли эли лама савахфанӣ, Аллоҳ лама тарақтанӣ ба ҳам монанданд. аз ин хотир Исои Масеҳ низ ҳамин калимаи Аллоҳро истифода бурда ба Парвардигор муроҷиат кардааст. ман ҳамчун як донишҷӯе ки илми муқоисавии диншиносиро меомӯзад, тасдиқ мекунам ки калимаи Аллоҳ дар китобҳои муқаддаси тамоми динҳои ҷаҳонӣ навишта шудааст. айнан аз ин хотир мо ҳамчун мусалмон тарҷеҳ медиҳем истифодаи калимаи арабии Аллоҳро ба ҷои калимаи Худо ва ё Худованд.